ҳамун тарафи роҳҳои границаро дар назар дорем, ки бигзор чизе гуфтан мегиранд, гап задан мегиранд. Ассалому алайкум. Ман мошинамро иваз кардам. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Чӣ хеле ки аз номи видео диден, аллакай маълуме ки мо дар чӣ мавзӯъ суҳбат мекунем. Лайк мондана фаромӯш накунед. Нафарҳое ки мехоҳем донистан шуморо аз Россия запретотон кушодай ё ки запретон кардагиян ё ки не, номери WhatsApp мебироя, бинависонен, тафтиш мекунанд ва барои шумо мегӯянд. Раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд мегӯяд, мувофиқи нақшаи ҳукумати кишвар, сафари кории меҳмонони олиқадр ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ба нақша гирифта шудааст. Бинобар ин аз рӯзи 29 март то 1 апрели соли равон роҳҳои зерин баста мешавад, аз ҷумла сарҳадҳо, яъне ки роҳҳои даромад ба минтақаҳои аввали вилояти Суғд, шаҳрҳои Хуҷанд, Бустон, Гулистон ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, дар роҳи мошингарди Душанбе, Хуҷанд, Чаноқ, дар ҳудуди ҷамоати деҳмои ноҳияи Ҷаббор Расулов, кӯчаи марказии ҷамоати ғозиёни ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, дидбонгоҳи сесангаи шаҳри Бустон, роҳи мошингарди Конибодом, деҳмой аз самтҳои шоҳрои Исфара ва Конибодом, дар ҳудуди ҷамоати Хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, роҳи Душанбе, Хуҷанд, аз самти ноҳияи Мастчоҳ, шаҳри Истиқлол, шаҳраки Сайҳун ва ҷамоати Чашмасори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. Яъне ки Бобоҷон Ғафуров Мастчоҳ гуфта, ҳамун тарафи роҳҳои границаро дар назар дорем, ки тӯли 4 рӯз бо қарор мақсад ин роҳҳо баста мешавад, аз сабабе ки Наврӯзии калон дар вилояти Суғд ҷашн гирифта мешавад бо омадани меҳмонони олиқадр дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд. Хостем ки ин информатсияро ба маълумоти шумо бирасонем ва ин роҳмаҳкамшавиҳои сарҳадҳову дигар шаҳрҳои вилояти Суғд то рӯзи 1 апрела бигем давом мекунад. Ба маълумоти шумо расонидем, то ҳаматон огоҳ бошед ва камтар комментарияҳои шуморо мехонем, ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. Границаи Қазоқистон хоҳем сафар кунед, шафёрои бо таҷриба мебаранд, мегзаронанд. Номерошон мебироя, занг занед, суҳбат кунед. Як нафар нависондай: Ассалому алайкум акай Сорбон. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ сар шид ё ин ки не? Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ аз 1 апрел сар мешавад то 27 мая давом мекунад. Як нафари дигар нависондай: Ассалому алайкум ака. Ман 2 фарзанд дорам. Мара хизмат мебаранд. Нафарҳое ки соҳиби 2 фарзанд мебошем, дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастем. Як нафари дигар нависондай: акай Сорбон, ҳар гап меган, мо хела қонунҳоро айхудат мефаҳмем, бесаводаш намефаҳмад. Ҳар касе ки сухани бад мегӯяд, мисоли гап, мо ӯро ҳаволаша ба худованд меспорем, бигзор чизе гуфтан мегиранд, гап задан мегиранд. иҷа ҳаст саи нафарҳое ки тамошо мекунанд, мисол дастгирӣ мекунанд, видеоҳоро ҳар рӯз ждад мекунанд, мо барои ҳамун нафарҳо видео мекунем. Суҳроб Шарипов нависондай: Ассалому алайкум Сорбон. Ман аз Алатая Карона пул гирифтам. Россия рафтам, 7 моҳ пас гашта омадам. Ҳеҷ чӣ нагуфтанд. Ҳозир метавонам бирам, документам 100% буд. Боз барои дилпир бидани худтон як бор пеш аз сафар метавонед ки даниёи худтонро проверка кунед. Ин мақсад ҷумҳурии Тоҷикистон мақомот барои тамоми шаҳрвандон доим огоҳӣ мекунад ки барои сарсон ва саргардон нашидани худтон пеш аз сафар санҷиш кунед, баъд сафар бикунед. Як нафари дигар нависондай ки: Ассалому алайкум акай Сорбон, барои чӣ патенти ман отказ омадистай? Камтар мефаҳмондем. Вақте ки патент аннулировад мешавад ва шумо мерен ҳаму 1 сол ногузашта бо ҳуҷҷат меспорен, барои дастрас кардани патент аз сари нав отказ омадан мегирад. Ба хотире ки патент аннулировад шавад, то 1 сола шумо патент гирифта наметонед. Як нафари дигар нависондай: таърихи Россия, мактаб нарафта, чӣ хел бояд бидонанд? این قراری فدراسیای روسیه میباشد که هر کسی که با مکتب‌های میانه روسیه مثال حجت پیشنهاد میکنه برای فرزنداش باید فرهنگ روسیه را، زبان روسیه را، همه چیزا را خوب از خود کرده باشد. این چیز حتمی شدگی از 1 اپریل تحت عمل قرار میگیرد. وحدت نویسنده: السلام علیکم، من ماشینم را عوض کردم و ماشینم را به نام او کردم. من میتونم که ماشینم را برگردونده گیرم در دایره قانون. التماس جواب ده. اگر суд қарор бурора ба фоидаи ки мебурора?
суд иҷа ҳолатҳоро ба назар мегирад, яъне ки суд якбора бе ягон чиро тафтиш накарда, назорат накарда қарор намебурад. Суда ки шумо пешниҳод кардем, аввал санҷиш мегзаронанд, баъд мақсад барои як тараф ҳалнома буроварда мешавад. Орзуҷон Зарипов нависондаи: Салом, созен хубен акаи Сорбон. Бародарамро 3 сол пеш қапидам, бе документ. 5 сола видварения задам, через суд. Ягон роҳи ҳалаш нест барои бастанавӣ чидан. Илтимос ҷавоб диҳед. Мо запрет кушода кардан наметонем ва дигарорам ба фикрам ки наметонанд. И бо роҳи пул кушода кардан намешавад. Роҳҳо шумо фаҳмондагием чандин боро дар видеоҳо ки вақте ки видварениятон мекунанд, шумо сразу дар ҳамун вақт 1 солу 2 сол ногузашта метавонед ки рафта ариза бинависонед. Аз болои ҳамун қароре ки биромадагиам мисол норозигӣ баён мекунед ва баъдан тафтиш мекунанд, мебинанд ки ягон асосҳо боша барои запрета кушода кардан, имконияташ ҳамин вақта ҳастай. Муҳаммадназар нависондаи: Агар Россия гости биёй, чанд моҳ метавонӣ истода? Ростай қонуни нав биромадай. 1 моҳ ҳақ дорӣ истодан. Не, гости ки рафти 3 моҳ метавонӣ бести. Не ки ай Россия биромадӣ, дигар диромада наметавонӣ, то 9 моҳ нагзарад. Тоҷиддинов нависондаи: Акаи Сорбон, аҳамият нате ба ҳамихели одамо. Илтимос фақат барои мо информатсияи нав ба нав равон бикун. Мо кӯшиш мекунем ки барои шумо ҳамарӯза информатсияҳои нава аввалин шида ба маълумоти шумо барасонем. Миннатдор ки баъзе нафартон дуруст мефаҳмед. Як нафари дигар нависондаи: Ассалому алайкум. Ман рӯзи 28 март 27 сола мешавам. Мара мебаранд ё не? Соли таваллуд 98. 27 сола ки шавен аллакай аз хизмат озод ҳастем. Ҷумахон нависондаи: Нашоти права ягон гап нест. Права дар куҷо? Дар Россия дар назар дошта бошем 1 сол муҳлат додагида. Ҳамин моҳи апрелда мақсад ки ҳама бояд праваҳои российскӣ бигирад. Ва дар ин бора мо тақрибан 1 сол пеш видео кардагӣ будем, фаҳмонда будем ҳама нозукиҳоша. Ва худованд хоста боша бо видео мекунем, ҳамаша барои шумо мефаҳмонем. Барое ки муҳлат тамом шавад, дигар ба праваҳои тоҷикӣ иҷозат наметиҳанд. Зиндаву сарбаланд бошен. Саволотона метавонед дар комментария бинависонед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.